ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментария нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон, кадоме ки границара бошад ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо ширкати Акаи Собирро тавсия медиҳем. беҳтарин ширкат аст. Акаи Собир дӯстон беҳтарин шахсият ба нави мошин қати мақсад граница мегирад, мебарад, меорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. иншоалло ки одами чақчақия дар раҳ зиқ намешавем баъдро. номерҳои ватсап мондагиа муроҷиат кунед. ба ҳаматон дӯстон роҳи сафед. шербачаҳо лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. якумин эълони мо дар навори имрӯза замини фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳр Ҳисор мебошад. дӯстон, деҳаи Тула, повороти Шоҳанбарӣ, дар назараш масҷид, магазин, стадион, гирдаш маҳкам. 6 сотиқ замин дӯстон гирдаш маҳкам кардаги барои хона кардан ва 5 сотиқи дига плюс барои дарахшонида дорад. аз 115 000 сомонӣ бардор боз муомилаи хубе дорад. дар шаҳри Ҳисор деҳаи Тулаш мегӯяд замини фурӯшӣ 6 сотиқ замин, нархаш 115 000 сомонӣ бардор. дидесан хай намехе гирдаш бо симент блок маҳкам кардаги бардор барои мақсад хона кардан тайёрай. дар назараш ҳама чӣ дорад. магазин, масҷид, стадион дорад. гирдаш маҳкам. дар номерҳои 56 дӯстон номерҳои ватсапшанд. занг бизанед, маълумоти аниқтари заминро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 дар хона 6 сотиқ замин, воқеъ дар ноҳияи восеъ деҳаи Шобикаш мегӯям бардро. 3 дар хона бо ҳама шароитош. як калидори калон дорад, 6 сотиқ замин. номерҳои 4989 дӯстон номерҳои ватсапаш 985 42 49 89 дӯстон. калидор кухни, баня, анҷомхона, алоқхона дорад. оби светам доимӣ ҳастай. бо ҳама чизу чӯрак дӯстон фурӯхта мешавад. меҳмонхонааш десем масъад чизи калони хушрӯй. ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз, дар назараш мактаб ва духтурхона дорад. нархша 245 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила ҳам дорад. касоне ки дӯстон хадро аниқ бошад, марҳамат дар номерҳои ватсап муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед. шербачаҳо ку аз шаҳри Ваҳдат подписчикои ма ҳастанд ку дар комментария насин теҷа ба пеш менависен. ана як хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз дар шаҳри Ваҳдат астай. 2 дар хонаи дӯстон бахшиш 3 сотиқ заминай. хона дар назди пажарка қарор дорад. дар назди ду бозор, назди мақсад базаҳо, мактабҳо, садикҳо дорад дар назаш. ва дӯстони азиз, нашоди оби светшам проблема нестай. дар шаҳри Ваҳдат 3 сотиқ замин, як ҳамом, як ҳоҷатхона ва аз 2 хона, як кухни, як кумурхона, оби свети 24 соата ҳастай. хулоса мефурӯшем бардро ягон хонаи мақсад дар деҳа бошад, назди шаҳри Ваҳдат бошад, аз 8 сотиқ болотар бошад, алиш мекунем. вариантҳои алишам ҳастанд дӯстони азиз. нархша 310 000 сомонӣ мегӯяд дӯстон. мақсад ҳамин қадар гуфташа нархша аз 310 000 сомон дӯстон муомилаи хуб дорад. касоне ки марҳамат бардор хадро ани бошад, дар номерҳои 1343 номерҳои ватсапшанд занг мизанед. аз номи канали мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. шербачаҳои фархорӣ ку дар комментария ноҳияи фархора ку бинависен. ана якта хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи фархор бардор рой кардан аз тарафи подписчико. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона бо як калидор. оғули калони хушрӯ. адрес ноҳияи Фарход, деҳаи Қатош мегӯянд дӯстони азиз.
ба ҳама шароитош фурӯхта мешавад. Оби светам дорад. Кухни, дегдонхона, баня, оғили калон дорад бародаро. Дидесен дӯстони азиз, мақсад дар чӣ ҳолатаи хона 6 сотиқ замин ана бо ҳама шароитош фурӯхта мешавад бо нархи 210,000 сомонӣ. Дӯстони азиз, бо нагӯем ки мақсад аз шаҳри аз ноҳияи Фарход намемонӣ. 210,000 сомон дӯстони азиз бо савдо мешавад. Дар номерҳои 0595 номерҳои WhatsApp ҷан дӯстони азиз. Марҳамат даруни хона тамошо кунед бо ремонтҳои замонавӣ, ҳолаташам хуб ай. Касоне ки дӯстони азиз дар ноҳияи Фарход мақсад хона кофтеса бошен, марҳамат бо ҳама шароитош фурӯхта мешавад бо нархи 210,000 сомон бо савдо дорад. Дар номерҳои 0595 дӯстон номерҳои WhatsApp ҷан занг мезанед, маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, касоне ки ягон чиз барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон трактор, марҳамат дар WhatsApp равон кунед. Мо иншоалло ки дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Дӯстон, подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Иншоалло ки боз пага мошинои фурӯшида пешкаш мекунем. Фақат насим теҷа ба пеш бинасен. дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. Дар хона 30 сотиқ замин. Заминиш бениҳоят калон дар шаҳри Ваҳдат, райони Вахш, ҷамоати деҳаи Ваҳдатиш мегӯянд. Дӯстони азиз, дидесем мақсад хона дар чӣ ҳолата шикатур надорад. Дар хона 30 сотиқ замин, шаҳри Ваҳдат, райони Вахш, ҷамоати деҳаи Ваҳдатӣ. Нархи хонара дӯстони азиз 150,000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. касоне ки хадруи ане бошад дар номерҳои 31 21 03 96 дӯстон. Дидесен мақсад хона дӯстони азиз дар кадом ҳолатай. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба шашумин хонаи фурӯшии дӯстони азиз. қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Дараш мегӯянд. хонаи ҳавлигӣ чунин шароитҳо дорад. масоҳати заминаш 40 сотиқ замин, масоҳати хона 210 метри квадратӣ мебошад. 3 дар хона, 1 калидор, 1 табчан, веранд, кухни, баня, анборхона, сарай, мурхона ва гараҷи мошин дорад. оғилхона 200 метри квадратӣ мебошад. дӯстон, 75 дарахти мевадиҳандаву сояафкан дорад. печкаи аловӣ, бочкаи 500 литра барои об то дари хонара меояд. барои иловагӣ ба тел ё ин ки Viber, WhatsApp дар ҳамин номерҳои 27 24 метавонед дӯстон муроҷиат кунед. нархи хонара 250,000 сомонӣ мегӯяд. дӯстон, боз муомила дорад. хона ремонти миёнагӣ дорад. мақсад дидесен дар навор чӣ хеле ки ҳаст, ҳамон химерин бардоро қабулш мекунед. занг бизанед дар номерҳои 27 24 маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худашон дастрас кунед. ва дӯстон, мегузарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшии мо. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, деҳаи Лесхоз мегӯянд бадро. дар хона бо ҳама шароитош 6 сотиқ замин, бо ҳама чизу чораш қадӣ фурӯхта мешавад. нархи хонара 400,000 сомонӣ мегӯяд. дӯстони азиз, бо ҳама шароитош хона мақсад ремонти замонавӣ, нархи хона 400,000 сомонӣ дар шаҳри Хуҷанд, деҳаи Лесхоз, дачаи Лесхоз мегӯянд. аз 400,000 сомон дӯстон муомилаи хуб дорад. касоне ки хадруи ане бошад дар шаҳри Хуҷанд мақсад хона кофтеса буден, марҳамат бо нархи 400,000 сомонӣ боз муомила дорад. телефоно барои тамос 927 70 11 49. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, барои подписчикои ваҳдати ма ана боз як тои дигар хонаи арзона ки пешкаш кардем. шебачаҳо ба хотири ана пешравии канали мо подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. мегузарем ба хонаи навбатӣ. хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 3 дар хона 6 сотиқ замине бадро. дидесен хона дар чӣ ҳолатай? 6 сотиқ замин, 3 дар хона. ана нарахша 175,000 сомонӣ мега бадро. нашоди документош мега ҳамаш 100%. иваз карда мешавад ба ягон хона. телефоно барои тамос 553 55 20 45 дӯстон.
ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти аниқтари хонаро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстон мегузарем ба нуҳумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Данғара, бульёни поёнаш мегӯяд дӯстон. 4 дар хона бо хишти лои бардоштагӣ 10 сотиқ замин, ноҳияи Данғара, деҳаи бульёни поён. нархи хонаро дӯстон язи 70 000 сомонӣ мега. Марҳамат 931 40 46 10 номерҳои соҳиби хонаанд дӯстон. занг бизанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстон дуогӯ бошед, курси рубл баланд кишида бошад, ана бишава иншоалло боз ҳаматон хонаи арзона ва мошинаи арзона пешкаш мекунем ва подписа накунем шебачаҳо, лайкҳоро фаромӯш накунед. фақат дуогӯ бошед ки ҳамин курси рубл баланд кишид, ҳаматон иншоалло ки соҳиби хонаи арзон мешавед шебачаҳо. хайр дӯстон, то видеои оянда худо нигаҳбон.